дар Россия ё дар Тоҷикистон хизмат кардан яктарафа шаҳрвандӣ дошта бошед, тои охир дигар шудаи. Узри зиёд аз ҳаматон ва барои ҳифзи падару модар, апаву хоҳари мо шумо мекунам. Барои нест кардани ҳама намуди дардҳо, ширкати Шифофармо ба шумо ҳиҷома карданро тавсия медиҳад. Суроға, шаҳри Москва. Инчунин нафароне ки мехоҳанд риш ё мӯи сари худро зиёд кунанд, пас ба Шифофармо муроҷиат кунед. Эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард ва инчунин доруҳо барои нест кардани простатит. Нархи арзон ва дастрас. ҳатман аз номи канали Юристиҷей муроҷиат намоед. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей, барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед, аз хабарҳои нав огоҳ бошед ва ба саволотон ҷавоб бигиред. Ба ҳаматон як чиза тавсия метиҳам. Касое ки дар Москва қарор дорен ва мехоҳед ки соҳиби регистратсияи оригинал бошед, пас рақамҳое ки рӯи экран даҳаст ватсапашда айноми ман муроҷиат кунед, бо нархи арзон регистратсияи оригинал тайёр мекунад. Ва касе ки агар тӯли чандин моҳ бе документ гаштагӣ бошед, шуморо муроҷиат кунед. Рақамҳои дастишам дар рӯи экран ҳастанд. Аввалин ахбороти мо оиди баррасии паҳлӯҳои гуногуни масоили муҳоҷират дар шаҳри Душанбе. Созмони байналмилалии муҳоҷират ба масъалаи кӯчонидани муҳоҷирони экологӣ ба минтақаи бехавфи Тоҷикистон таваҷҷӯҳи зиёд зоҳир кардааст ва инчунин дар бораи кушода кардани маркази муҳоҷиратӣ хабарномаи нав дар дафтари матбуот пешниҳод карданд. Дар ин бора иттилоъ додааст дафтари матбуоти Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон. Тавре манбаъ хабар додааст, тарафҳо зимни вохӯрии паҳлӯҳои гуногуни масоили муҳоҷиратро дар ҷаҳон ва Тоҷикистон баррасӣ менамоянд ва дар маркази муҳоҷирате ки кушода карда мешавад барои шаҳрвандоне ки ба Федератсияи Россия сафар карданиянд бениҳоят хизматҳои калон пешниҳод намудааст. Яъне дар моҳҳои наздик ҳамчуноне мекунанд ки шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон пеш аз сафар кардан ба муҳоҷират аллакай метавонанд ки дар ватани худмон ҳуҷҷатҳои худшона тоғрӣ кунанд, аз ҷумла регистратсия ё ки патентшона ва баъдан ба Федератсияи Россия сафар кунанду дар ҳол аз пайи кору фаъолияти худшон бошаванд. мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. Нуралиев нависонда: салом алейкум ака, як савол дорум. РВП дорем, Тоҷикистон брем аблава гаранг мекуна или нет? Пешакӣ раҳмат. Яъне РВП доштан ё вид на жительство доштан ин маънои ура надорад ки шумо аллакай соҳиби шаҳрвандии Россия шудаен. Ба ҳамин хотир вероятност ҳастае ки дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин маврид ба хизмати ҳарбӣ даъват мекунанд. Одинаев Муҳаммад нависондай: гражданини Россия ҳақ дорад ки выбор кунад дар Россия ё дар Тоҷикистон хизмат карданша ё не, агар не бошад чӣ хел? Дар ҳолате ки агар двойное гражданство бошен, бале ҳақ дорен ки выбор кунен, мисол ё дар Тоҷикистон хизмат мекунен ё ки дар Россия. Агар ки яктарафа шаҳрвандӣ дошта бошен, дар ҳамун давлат танҳо хизмат мекунен. Тамом. Фидос нависондай: акай Сорбон, илтимос ҳамин савола ҷавоб деҳ ака. Мара қариб 1 сол мешава Москва даем, патент дорум, пад Москва мерам, патент ма айсар мекунам, моҳи ноябр 1 сол мешава. Бо ман метавонам продлит карда патентма, барое ки диюм патент мешава. Якумуш пад Москва, диюмуш Москва, не ки 1 сол мешава, ма граница намегзарам. Пешакӣ раҳмат, миннатдорум ай шумо. Вақте ки дар пад Москва ҳастӣ ва Москва сафар карданӣ, бале айсари нав патента дастрас мекунӣ. Ва дар ҳоле ки агар бори аввал боша барои пешниҳод кардани продленӣ, ҳақ дорӣ ки бе убур кардани марз ты патенти хита продлит мекунӣ. Лекин 1 моҳ пешакӣ бояд барай муроҷиат кунӣ ба ФМС. Неважно нависондай: реклама и ризқи ту аст, ҳалолут бо, чанд қатавони рекламамон. Вале саволҳо ва комментҳои моро бихон ҷавоб бигӯ. Матра бародар аз аввали канал кушоданат гӯш мекунам, вақтҳои охир дигар шудаӣ. Ма гуфтамат такаббур шудаӣ, мегӯӣ ғайбат мекунӣ. И ғайбат нест, чун дар рӯи худат мегӯям, на аз қафот. Вақте аз қафоят мегӯям, баъд ғайбат мешавад. ҳазор раҳмати калон бародари азиз ки ҳама гапа метонен гуфта, ҳақорат мекунен, баъзе дашном мекунен, гапи бад мегӯен, ҳаматонда ҳазор раҳмат. Вале агар аз тарафи мо ягон хатогӣ гузаштагӣ боша, узри зиёд аз ҳаматон. Тоҷикистон ба пеш нависондай: салом, сози хонагиё соз, падару модар соз,
соҳрубон ҳамин саволи мада ҷавоб те илтимос пешакӣ раҳмат ягон нафаре ёбем барои шербачаҳои ғарибе ки дар Питер қарор доранд регистратсияи оригинал кунанд ҳамавақт соз бошем дар пеши падару модар аллоҳ нигаҳбонат боша худованд ҳамаи моро нигаҳбон боша вале дар мавзӯи дар Питер ягон одам доштан ё ки надоштан ҳозиражра надорем ягон сӯяз агар ки ягонта ёфтем ва ҳамкорӣ кардем ба шумо тавсия метиҳем. Зафарҷон Холбабаев нависондай агар дар Россия бошӣ аблава ҳақ дорад ки падаро маҷбур кунад барои фарзанд илтимос ҷавоб медодем дар ҳолате ки агар шаҳрванд дар ҳудуди Тоҷикистон набоша ва ба номи ӯ повиска биёранд хонашон ва дар ҳаму ягон хонагиёшон ки имзо монданд дар ин ҳолат уҳдадор мебошанд ки ана ҳамун шахсияте ки ба номаш повиска оварагиянд ба ҷумҳурии Тоҷикистон ҳозирш кунанд вале дар ҳоле ки агар имзо мондагӣ набошанд ягон хе ҳақ ва ҳуқуқ надоранд ки ягон каса маҷбур кунанд аз як ҷои дигар ба дигар ҷо оварда шавад. Як каси дигар намисондай салом алейкум акай Соҳрубон саволи мара илтимос ҷавоб медоден аз тарафи донишгоҳ хориҷ кунанд аз тарафи донишгоҳ аблавада пешниҳод мекунанд донишгоҳ ҳақ дорад аблавада пешниҳод кунад донишҷӯе ки агар ба дарс ҳозир нашава ва бисёр НБ дошта боша ана ҳамин нафарҳоро пешниҳод мекунанд чунки дар оинномаҳои донишгоҳ омадагӣ астае ки зиёда аз 36 соат агар донишҷӯ ба дарс ҳозир нашава аз донишгоҳ хориҷ карда мешавад. Саид Ашуров нависонда мужик ба пеш гапат надорам ман хона бурам агар депорту мекунанд ё не ман ягон документ надорам илтимос ака ҷавобмон бугӯ коммента якум ай маҳай бале бародари азиз дар ҳоле ки ягон документ надорӣ тара то ҳатто метавонанд ки айни ҳол дастгир кунанд ё спецприём бубаранд ё ки сахр ва баранд як моҳ уҷада кор куниву баъд депортат кунанд ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бош. Банда нависондай ҳамун одаме мега ай бай ай хизмат гирехтан ҳамун худаш хизмат кардагӣ нест касе ки хизмат мекуна барои нанги номуси худаш мекуна барои ҳифзи ватан мекуна ва барои ҳифзи падару модару апаву хоҳари мо шумо мекуна ба ҳамин хотир сухани зиёдӣ дар кор нест дар ин маврид ба ҳамин барномаи имрӯзаро ҷамъбаст мекунем то барномаҳои дигар худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.